ассалому алайкум ҳаводорони иззатманд ва тамошобинони ҳамешагии шабакаи баҳористон. барномаи навбатии донишварро манзуратон мегардонем ва ёдрас мешавем ин шумораи охирини даври аввали барномаи донишвар аст. Тамошобинони азиз, ёдрас мешавем ки ҳоло мо иштирокчии охирин, яъне ғолиби охирини даври аввали барномаи донишварро низ дар ҳамин барнома муайян мекунем. бинандагони азиз, мо иштирокчиёни навбатии барномаи донишварро ба саҳна мехонем. иштирокчии таҳти рақами 1 Абдумубин Абдулхайров, иштирокчии таҳти рақами 2 Маҳина Бобоҷонова, ва тамошобинони азиз, иштирокчии таҳти рақами 3 Саидо Шарафӣ. Марамат. ман шуморо хушомадед мегӯям ба барномаи донишвар. ташаккур. саломат бошед. ёдрас мешавем шумо охирин иштирокчиёни даври аввал ҳастед, яъне дар шумораи 12-уми барномаи донишвар шумо иштирок доред ва мо аз миёни шумо як нафарро интихоб мекунем, албатта ба даври дуюм роҳ медиҳем ва ҳамин гуна мо дар даври дуюм бо яке аз шумо албатта вомехӯрем. бинандагони азиз, ёдрас мешавем ки мо дар ҳар барнома як мавзӯъро интихоб менамоем ва қайд кардан ба маврид аст ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо донишҷӯёни донишгоҳи Славянӣ, Россия ва Тоҷикистон ҳастанд. ман шуморо бори дигар хушомадед мегӯям. қоидаи барномаро фикр мекунам ки хуб медонед, ман бори дигар барои шумо ёдрас мешавам ва тамошобиноне ки ҳамеша барномаи донишварро пайгирӣ менамоянд огаҳ ҳастанд ки ба ҳар як иштирокчӣ мо 5 савол пешниҳод мекунем. ҳар саволи мо 4 вариант дорад албатта ва шумо яке аз вариантҳоро интихоб мекунед, барои мо пешниҳод менамоед ва ман бовар дорам ки ба саволҳои мо дақиқ посух мегӯед. ман барои ҳамаи шумо барор мехоҳам. саломат бошед. инак шумо омода ҳастед? бале, омода. саломат бошед. бинандагони азиз, ёдрас мешавем мавзӯи барномаи имрӯзаи мо воқеа ва ҳолатҳои тарихӣ аст ва бовар дорам саволҳое ки мо омода кардем ҷолибу шавқоваранд. тамошобинони азиз, баъд аз чанд лаҳза мо саволҳои аввалро ба иштирокчии таҳти рақами 1 Абдумубин Абдухайров пешниҳод менамоем. бо мо бошед. омода ҳастед? бале, омода. таваҷҷӯҳ ба савол. яке аз аввалин ихтирокори он шаҳрванди данягӣ Расмус Хансен мебошад. ин нафар шакли нимкураи онро ихтироъ карда буд ва онро туби Хансен меноманд. ҳоло ҳам онро истифода мебаранд. чиро? а. ҳуруфчин, варианти б. харита, варианти сеюм экрани компютер ва варианти охирон мушак. ба андешаи ман варианти дуруст ин варианти А мебошад. яъне ҳуруфчин ба андешаи шумо. бале. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ мекунем ба савол ва шумо танҳо имкон доред 10 сония фикр бикунед. агар ки ба шумо вақт лозим шавад 10 сония мо имкон медиҳем ки шумо фикр бикунед ва баъдан ҷавоба барои тамошобинони мо пешниҳод намоед. хуб, саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. дар Берлин даромадан ба он объектҳои давлатӣ ва тамошои онҳо рӯзи панҷшанбе аз соати 16 то 20 ройгон аст. шумо мегуфтед ки мо дар бораи чӣ суҳбат кардем? сухан сари чӣ меравад? а. осорхонаҳо, варианти б. боғҳо, варианти сеюм мавзеъҳои тарихӣ ва варианти охирон кинотеатрҳо. ҷавоби дуруст ба фикри ман ин осорхона. чӣ хеле гуфтед? варианти А. варианти А осорхонаҳо ба андешаи бале. шумо. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. 18 апрели соли 1930 соати 18:30 дақиқа ровии радиои BBC як эълон кард. пас он эфирро тарк кард ки чанд муддат эфир хомӯш буд. ӯ чӣ гуфт? пеш аз оне ки эфирро тарк кард, чӣ гуфт ин ровӣ?
варианти А. Кормандони мо имрӯз дар истироҳатанд. варианти Б. мо корпартоӣ кардем. варианти дигар хабаре нест. варианти охирон ба зудӣ бармегардем. ба фикри ман варианти дуруст ин хабаре нест. хуб фикр бикунед, барое ки посухое ки шумо медиҳед ин ғолиб ва мағлуб шудани шуморо муайян мекунад. хуб, ба фикри ман ба фикри шумо ҳамин аст. дига вариант нест. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. барои тамоман пусидани он тақрибан 1 миллион сол лозим аст. ин маънои онро дорад ки он ҳеҷ гоҳ фарсуда намешавад ва мо ба даст чанд аср низ метавонем онро истифода кунем. чиро? А. ангишт. варианти Б. шиша. варианти сеюм оҳан ва варианти охирон алюминий. металле ки боқувват аст. ба фикри ман ин шиша мебошад. варианти дуруст. варианти дуруст шиша ба андешаи шумо. бале. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. дар сеул пойтахти Кореяи Ҷанубӣ чизе сохта шудааст ки махсус барои занон аст. дар он ҷо бо аломатҳои махсус вохӯрдан мумкин аст. он хеле васеъ ва дароз аст. чӣ аст он? А. таваққуфгоҳ. варианти Б. мошинҳои сабукрави занона. варианти сеюм истироҳатгоҳҳои махсус ва варианти охирон толорҳои варзишӣ барои занон. ба андешаи ман ҷавоби дуруст ин таваққуфгоҳ мебошад. таваққуфгоҳ варианти мебошад. А. бале. ташаккур барои шумо. саломат бошед. ташаккур барои шумо. ва ҳоло мебинем ки шумо ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардонидед. тамошобинони азиз, баъд аз чанд лаҳза мо шоҳиди он мешавем ки иштирокчии таҳти рақами 1 ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардониданд. бо мо бошед. саволи аввал ба шумо пешниҳод шуд. яке аз аввалин ихтирокори он шаҳрванди даниягӣ Расмуссон Хансенен буд гуфтем ва ин нафар шакли нимкураи онро ихтиро карда буд ва онро туби Хансен меномиданд. ҳоло ҳамонро истифода мебаранд. чиро гуфтем шумо интихоб кардед ҳуруфчин. ин ҷавобатон дуруст аст. саломат бошед. ин ҷавобатон дуруст аст. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд. дар Берлин даромадан ба он объектҳои давлатӣ ва тамошои онҳо рӯзи панҷшанбе аз соати 14 гуфтем то соати 20 ройгон аст ва мо гуфтем сухан сайри чӣ меравад. аз миёни вариантҳое ки интихоб кардем барои шумо пешниҳод кардем аниқтара шумо интихоб намудед осорхонаҳо. ва тамошобинони азиз, ин ҷавоби иштирокчӣ низ комилан дуруст буд. воқеан осорхонаҳо аст. саволи баъдӣ барои шумо пешниҳод шуд. гуфтем 18 апрели соли 1930 соати 18:30 ровии радиои BBC як эълон кард ва пас он эфирро тарк кард ки чанд муддат эфир хомӯш буд ва гуфтем ӯ чӣ гуфт ва шумо интихоб кардед. хабаре нест. хабаре нест. интихоб кардед хабаре нест. ин ҷавобатон низ дуруст буд. ин ҷавобатон низ дуруст буд воқеан. саволи баъдӣ барои шумо пешниҳод шуд. барои тамоман пусидани он тақрибан 1 миллион сол лозим аст ва ин маънои онро дорад. гуфтем ки ҳеҷ гоҳ фарсуда намешавад ва баъд аз чанд аср метавон онро истифода кард ва шумо интихоб намудед шиша. ҷавоби дуруст тамошобинони азиз ин шиша буд. воқеан ин ҷавобатон низ дуруст буд. ва охирон савол барои шумо пешниҳод шуд. дар Сеул пойтахти Кореяи Ҷанубӣ чизе сохта шудааст ки махсус барои занон аст гуфтем ва дар он ҷо он бо аломатҳои махсус фарқкунанда аст, метавон фарқ кард ва вариантҳоро барои шумо пешниҳод намудем. шумо интихоб намудед хуб таваққуфгоҳ ва ин ҷавобатон низ дуруст буд. саломат бошед. ташаккур барои шумо. 5 ҷавоби дуруст доштем.
ягон ҷавоби нодуруст надоштанд иштирокчии таҳти рақам 1 тамошобинони азиз ва ҳамин тавр баъд аз чанд лаҳза мо мегузарем ба иштирокчии таҳти рақами 2. бо мо бошед. тамошобинони азиз, инак мо расидем ба қисмати дуюм ва саволҳои навбатиро ба иштирокчии таҳти рақами 2 Мадина Бобоҷонова пешниҳод мекунем. омода ҳастед шумо? бале, омода. омода бошед, пас таваҷҷӯҳ мекунем ба савол. аввалин қубурҳои обгузар дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико истеҳсол шуда буд. қубурҳои мазкурро аз чӣ месохтанд? А. алюминий, Б. чӯб, варианти Б. пластикӣ ва варианти охирон оҳан. Ба фикри ман ҷавоби дуруст ин чӯб. аз чӯб? Аз чӯб, ба фикри ман. Аввалин маротиба. алюминий, чӯб, пластикӣ, оҳан. аз чӯб қубур сохта мешавад ба нишаи шумо? як мантиқан савола фикр бикунед. алюминий, чӯб, пластикӣ ва оҳан. наметусад чӯб. бошад. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. аз замони ифтитоҳи метрои Русия дар соли 1935 дар ин минтақа аз ҳамон сол аллакай филмбардориро шурӯъ карданд. соли 1936 дар истгоҳи Ахот Мирят чанд саҳнаи филми сиркро сабт намуда буданд. ғайр аз ин соли 1938 чанд саҳнаи як филми дигар ба навор гирифта шуд ки то ҳол бо сабабҳои номаълум филми мазкур ба экран набаромадааст. ҳамин кадом филм буд? А. Москваи нав, варианти Б. метрои торик, варианти Б. роҳи хатарнок, варианти охирон ҳаёти норавшан. Ба фикри ман ҷавоби дуруст ин А. Москваи нав. Москваи нав ба андешаи шумо. саволи навбатӣ барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. он на танҳо аз коғаз, балки аз маводи пластикӣ низ сохта мешавад. ҳол онро дар кишварҳое ба монанди Австралия, Бразилия, Таиланд ва дар чанд кишвари дигари нимкураи ҷанубӣ низ истифода мебаранд. чӣ аст он? мо дар бораи чӣ гап задем? коғази ташноб, пул, муқоваи китоб ва корт. Ба фикри ман корт. корт ба андешаи шумо. саломат бошед. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. ин кишвар дар байни Швейтсария ва Австрия ҷойгир аст ва сатҳи ҷинояткорӣ умуман кам аст дар ин ҷо. аз ин сабаб онро кишвари бехатар меноманд. дар ин ҷо аз соли 1997 то соли 2007 ягон ҳолати куштор сабт нашуда буд. яке аз давлатҳои хурдтарин аст ва то соли 2016 37 000 аҳолӣ дошт. мо дар бораи кадом давлати хурдтарин савол пешниҳод кардем барои шумо? Малта, Лихтенштейн, Молдова ва Ватикан. Ба андешаи ман Лихтенштейн. ба андешаи шумо Лихтенштейн. Бале. давлати аз ҳама хурдтарин Ватикан нест? Ватикан, аммо дар куҷо? Дар Италия ҷойгир аст. шумо гуфтед дар байни Австрия ва дар байни Австрия ва Швейтсария Лихтенштейн ҷойгир аст. бале. ба андешаи шумо. Ба андешаи ман. саволи охирин барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. аз сабаби он ки Гренада ҳамчун бузургтарин истеҳсолкунандаи он намуди маҳсулот дар ҷаҳон шинохта шудааст, сокинон мегӯянд ки бӯи он дар тамоми минтақаҳо эҳсос мешавад. бӯи чӣ? таваҷҷӯҳ ба савол бори дигар такрор мекунам. аз сабаби он ки Гренада ҳамчун бузургтарин истеҳсолкунандаи он намуди маҳсулот дар ҷаҳон шинохта шудааст, сокинон бар он назаранд ки бӯи он дар тамоми минтақаҳо эҳсос мешавад. бӯи чӣ? шумо низ бинандагони азиз имкон доред дар баробари иштирокчиёни мо андеша бикунед, фикр бикунед, ба саволҳои мо мустақилона посух бигӯед албатта ва мо ҷавобҳои дурустро барои шумо хоҳем гуфт.
ва хулоса мекунед ки кадом ҷавобатон дуруст аст, кадом ҷавобатон на. Таваҷҷӯҳ ба вариантҳо. хуб, вариантҳо: равған, варианти бе қаҳва, варианти сеюм чормағз ва варианти охирон резин. ба фикри ман ҷавоби дуруст ин чормағз. шояд ҷавоби дуруст резин бошад. Не, ба фикри ман чормағз. ба фикри ман резин аст. ин барои шумо кӯмак. Не, ба фикри ман чормағз. ба фикри шумо Чунки чормағз. ман хонда будам. дар куҷо хонда будед? Дар газете. саломат бошед. Ташаккур барои шумо. Ва тамошобинони азиз, инак мо мебинем ки широкчии таҳти рақами 2 Маҳина Бобоҷонова ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардонидан, аммо баъд аз чанд лаҳза. саволи аввал барои шумо пешниҳод шуд. аввалин қубурҳои обгузар дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико истеҳсол шуда буд гуфтем ва қубурҳои мазкурро аз чӣ месохтанд? шумо интихоб кардед чӯб. ин ҷавобатон дуруст аст. ҷавобатон дуруст буд. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд. аз замони ифтитоҳи метрои Русия дар соли 1935 дар ин минтақа аз ҳамон сол аллакай филмбардориро шурӯъ карданд. аз соли 1936 дар истгоҳи Ахот Нирят гуфтем чанд саҳнаи филми сиркро сабт намуда буданд ва ғайр аз ин соли 1938 чанд саҳнаи як филми дигарро низ ба навор гирифтанд, аммо бо баъзе аз сабабҳо ин филм то ҳол ба экран набаромадааст гуфтем ва мо гуфтем ки дар бораи кадом филм суҳбат кардем. вариантҳоро барои шумо пешниҳод намудем, шумо интихоб намудед Москваи нав. саломат бошед. ин ҷавоби шумо низ дуруст буд. ин ҷавобатон низ дуруст буд. саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд. гуфтем он на танҳо аз коғаз, балки аз маводи пластикӣ низ сохта мешавад. ҳоло онро дар кишварҳои ба монанди Австралия, Бразилия, Таиланд ва чанд кишвари дигар истифода мебаранд. вариантҳоро барои шумо пешниҳод намудем. шумо интихоб кардед корт. ҷавобатон нодуруст аст. ҷавоби дуруст ин пул буд. хуб, саволи дигар барои шумо пешниҳод шуд. ин кишвар дар байни Швейтсария ва Австрия гуфтем ҷойгир аст ва сатҳи ҷинояткорӣ умуман кам аст ва аз ин сабаб онро кишвари бехатар меноманд ва чанд маълумоти кӯтоҳи дигарам мо пешниҳод кардем. гуфтем ки ин кадом кишвар аст ки соли 2016 гуфтем аҳолияшан ба 37,000 тақрибан баробар буд. шумо интихоб намудед Лихтенштейн. ҷавобатон дуруст аст. ҷавобатон дуруст аст. саломат бошед. Ташаккур. хуб, ва саволи дигар барои шумо, яъне саволи охирон пешниҳод шуд. аз сабаби он ки Гренада ҳамчун бузургтарин истеҳсолкунандаи он намуди маҳсулот дар ҷаҳон шинохта шудааст, сокинон мегӯянд ки бӯи он хуб дар тамоми минтақаҳо эҳсос мешавад ва шикоят ҳам карданд ки хуб коре бояд масъулин анҷом диҳанд ё ин ки ҳукумат коре бояд анҷом диҳад ки бӯи мазкур ба қавли ба машоми онҳо нарасад, ё ин ки умуман роҳҳои бехатарии онро дида бароянд ба қавле. ва ин кадом намуди маҳсулот буд гуфтем? шумо интихоб намудед чормағз. ва тамошобинони азиз, ҷавоби ниҳоии иштирокчии таҳти рақами 2 Маҳина дуруст буд. ва ҳамин тавр иштирокчии таҳти рақами 2 аз 5 саволе ки барояшон пешниҳод намудем ба 4 саволи мо ҷавоби дуруст гардонидан. мо баъд аз чанд лаҳза мегузарем ба қисмати дигари барнома. иштирокчии таҳти рақами 3 Сайдо Шарафӣ, шумо омода ҳастед? саломат бошед. ташаккур барои шумо. хуб, саволҳоро барои шумо пешниҳод менамоям. таваҷҷӯҳ мекунем ба савол. аввалин диски сахти 1 гигабайт соли 1980 барои истифода қарор гирифт, яъне ба истифода дода шуд. вазни он тақрибан ним килограмм, яъне 550 грамм вазн дошт. шумо мегуфтед ки нархаш чӣ қадар буд? а $15,000, варианти б $27,000, варианти сеюм $35,000, варианти охирон ин вариантҳо нодуруст аст. метавонед як бор дигар такрор кунед? аввалин диски сахти 1 гигабайта соли 1980 барои истифода
дода шуд, яъне қарор гирифт. вазни он тақрибан ним килограмм, яъне 550 грамм вазн дошт. ва шумо мегуфтед ки чӣ қадар нарх дошт ҳамин диски сахт? $15000, $27000, $35000 ва ин вариантҳо нодуруст аст. ман фикр мекунам ки нархи ин диск гаронтар буд, қиматтар буд. барои мен интихоб мекунам ки ин вариантҳо нодуруст аст. ба андешаи шумо чӣ қадар буд? шояд зиёдтар аз $35000. шояд поён аз 50 бошад ё 40 ё аниқашро намедонам, аммо гуфта метавонам ки ин вариантҳо нодуруст аст, яъне ки бояд гаронтар бошад нархи вай. бояд гаронтар бошад. фикри ман аст. яъне фикри шумо аст. ҷавоби шумо вариантҳо нодуруст аст. ин вариантҳо нодуруст. ин вариантҳо нодуруст аст. саломат бошед. ташаккур барои шумо. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. шуруъ аз соли 2000 то соли 2050 аҳолии синнашон аз 60 сола боло тақрибан аз 11% то 22% зиёд хоҳад шуд. олимон тахмин мекунанд ки шумораи одамони синнашон аз 60 сола боло то соли 2050 аз чанд миллион ба чанд миллиард мерасад? аз чанд миллион ба чанд миллиард баробар мешавад? савола фаҳмидем? таваҷҷӯҳ ба савол. таваҷҷӯҳ ба вариантҳо. аз 50 миллион то 1.5 миллиард, аз 605 миллион то 2 миллиард, аз 1 миллион то 2 миллиард ва тақрибан 3 миллиард. чанд миллион ба 3 миллиард? тақрибан 3 миллиард. тақрибан, яъне баробар ба 3 миллиард. бигзор тақрибан 3 миллиард. тақрибан 3 миллиард бошад ба андешаи шумо. дуруст аст? аниқ намедонам, аммо интихоб кардам. саволи дигар барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. ширкати Nintendo соли 1889 таъсис ёфтааст ва ин ширкат корт истеҳсол мекард. баъдан мардум аз истифодаи он оҳиста оҳиста даст кашиданд ва шумо мегуфтед ки ин чӣ гуна кортҳо буд? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо. корт барои бозӣ, корти бонкӣ, корти нақлиётӣ, корти умумӣ барои тамоми намуди хизматрасониҳо. ба андешаи ман ин корти бонкӣ аст, чунки корти бонкӣ чуноне ки мо медонем пештар аз корти нақлиётӣ пайдо шудааст. яъне фикр мекунам ки ин корти бонкӣ аст. корти бонкӣ аст. саволи чорум барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол. хоб бинандагони азиз, ман фикр мекунам ки албатта саволҳои мо ҷолиб ҳастанд ва шумо низ дар баробари широкшони мо фикр намуда истодаед, ба саволҳои мо вариантҳои дурусти худро интихоб намуда истодаед. ман барои шумо низ барор мехоҳам ва бовар дорам ки идомаи барнома низ ҷолиб аст. ва таваҷҷӯҳ ба саволи навбатии мо. дар британияи кабир расман аз соли 1922 то соли 1971 ҳар нафаре ки радио гӯш мекард ҳатман онро мегирифт. чиро мегирифт? таваҷҷӯҳ ба вариантҳо. а. рӯйхати барномаҳоро, варианти б. иҷозатномаи гӯш карданро, варианти дигар иҷозатномаи хабарнигориро ва варианти охирон иҷозатнома барои харидани радиоро. фикр мекунам ки ин иҷозатнома барои гӯш кардан, чунки иҷозатнома барои харидани радио аллакай ва радиоро харидаст ки гӯш мекунад. иҷозатнома барои хабар, масалан хабарҳоро дидан, ин аллакай то ҳол ҳаст. масалан мо медонем ки кадом соат кадом барнома меравад. ин ман нашудааст ва ба андешаи ман ин иҷозатнома барои гӯш кардан. рӯйхати барномаҳо ба он мақсаде ки масалан медид ки кадом соат кадом барномаҳо аз эфир аммо ин ман нашудааст ку то ҳол ҳаст. инҷо гуфтааст ки не то ҳол ҳаст, аммо шумо намедонед ки масалан имрӯз аз саҳар то шом аз телевизиони Баҳористон кадом барномаҳо пахш мешавад. дуруст аст? аммо мумкин аст фаҳмидан. аз куҷо фаҳмидан мумкин аст? масалан баъзан вақт ҳастанд масалан рӯйхатҳое ки дар он гуфтааст ки аз кадом соат кадом барномаҳо роҳандозӣ мегарданд. ва ба андешаи ман барое ки қатъ карда шуда бошад, ин иҷозатнома барои гӯш кардан аст. масалан худи шумо медонед ки баъд аз барномаи донишвар чӣ меравад дар шабакаи Баҳористон? намедонам. баъд аз барномаи донишвар филми ҳунарӣ аст. саломат бошед. ташаккур барои шумо. хоб, яъне интихоби шумо? ман иҷозатнома барои гӯш кардан. иҷозатнома барои гӯш кардан. гӯш кардан. саломат бошед. саволи охирин барои шумо пешниҳод мешавад. таваҷҷӯҳ ба савол.
таблиғи пулакӣ дар телевизион 1 июли соли 1941 сурат гирифтааст. Ин воқеа дар Иёлоти Муттаҳида сурат гирифт ва танҳо 10 сония иҷозат буду халос. дар 10 сония чӣ қадар маблағ бояд месупоридан нафаре ки реклама медод, таблиғ мекард маҳсулоти худро? $5, $9, $15 ва $22. агар инҷо варианти $10 мебуд, ҳатман ман $10-ро мегирифтам, барое ки барои як сона $1. ва инҷо ки аз 10 поёнтар ман фикр мекунам ки ман варианти $9-ро интихоб мекунам, чунки ин рост меояд ба ҳамон қариб ки як сония $1 баробар. шояд аз $1 камтар, аммо вариант ҷавоби ман $9. ҷавоби шумо $9. саломат бошед. ташаккур барои шумо. тамошобинони азиз, баъд аз чанд лаҳза мебинем ки иштирокчии таҳти рақами 3 Саидо Шарафӣ ба чанд саволи мо ҷавоби дуруст гардониданд. моро ҳамроҳ бошед. саволи аввал барои шумо пешниҳод шуд. аввалин диски сахти 1 гигабайта соли 1980 гуфтем барои истифодаи омма қарор гирифт. вазни он тақрибан ним килограмм, яъне 550 грамм вазн дошт ва мо гуфтем ки чӣ қадар нарх дошт, нархаш чӣ қадар буд. вариантҳоро барои шумо пешниҳод намудем: $15000, $27000, $35000 ва варианти охирон. ин вариантҳо нодуруст аст буд ва шумо интихоб намудед ин вариантҳо нодуруст аст. воқеан ҳам ҷавоби интихоб намудаи шумо дуруст аст. ин вариантҳое ки мо пешниҳод намудем нодуруст буд ва аслан дӯстони азиз, нархи ин диски сахт ба қавли жёски диск $40000 буд. $40000. саволи дигар пешниҳод шуд ба иштирокчии таҳти рақами 3. шурӯъ аз соли 2000 то соли 2050 гуфтем аҳолии синнашон аз 60 сола боло тақрибан аз 11% то 22% зиёд мешавад ва гуфтем ки олимон муайян карданд ки то соли 2050 аҳолии синнашон аз 60 сола боло аз чанд миллион ба чанд миллиард баробар мешавад. иштирокчӣ интихоб намуданд тақрибан 3 миллиард. дуруст аст? мутаассифона ин ҷавобатон нодуруст буд. варианти дуруст 605 миллион то 2 миллиард. ҷавоби дуруст фаҳмидед шумо? саволи баъдӣ барои шумо пешниҳод шуд. ширкати Nintendo гуфтем соли 1889 таъсис ёфтааст ва ин ширкат корт истеҳсол мекард. баъдан мардум аз истифодаи он оҳиста оҳиста гуфтем даст кашиданд ва саволам мегуна буд ки чӣ гуна кортҳоро ширкати Nintendo истеҳсол мекард. вариантҳоро пешниҳод намудем. шумо интихоб намудед корти бонкӣ. ин ҷавобатон дуруст буд. саломат бошед. ин ҷавобатон дуруст буд. саволи чорум ба иштирокчӣ пешниҳод шуд. дар Британияи Кабир расман аз соли 1922 то соли 1971 ҳар нафаре ки радио гӯш мекард бояд ҳатман онро мегирифт гуфтем. ва савол ҳамин гуна буд ки чиро бояд мегирифт? шумо интихоб кардед? иҷозатнома барои гӯш кардани радио. иҷозатнома барои гӯш кардани радио. ва тамошобинони азиз, ҷавоби иштирокчӣ воқеан ҳам дуруст аст. ин гӯш кардан, яъне иҷозатномаи гӯш кардани радиоро мегирифтанд. саволи охирин барои шумо пешниҳод шуд. таблиғи пулакӣ он дар телевизион гуфтем соли 1 июли соли 1941 сурат гирифтааст ва ин воқеа дар амрико рух дод. яъне мо гуфтем ки танҳо 10 сония иҷозат буд ки маҳсулоти худро тоҷир, яъне ба қавли таблиғ мекард. танҳо 10 сония иҷозат буд ки тоҷир маҳсулоти худро реклама мекард ва мо гуфтем ки 10 сония чӣ қадар нарх дошт. вариантҳоро пешниҳод намудем. шумо интихоб намудед $9. ва ин ҷавобашон низ тамошобинони азиз дуруст буд. воқеан ҳам ин $9-ро дар бар мегирифт. тамошобинони азиз, иштирокчии таҳти рақами 3 Саидо Шарафӣ аз 5 саволе ки барояш мо пешниҳод кардем тавонист ба 4 саволи мо ҷавоби дуруст гардонад ва як ҷавоби нодуруст дошт. инак баъд аз чанд лаҳза мо ғолиби ниҳоии даври аввали барномаи донишварро барои шумо муаррифӣ мекунем. бо мо бошед.
аз 5 саволе ки ба иштирокчии таҳти рақами 3 пешниҳод намудем ба Саидо Шарафӣ 4 ҷавоби дуруст ва 1 ҷавоби нодуруст доштанд. ба иштирокчии таҳти рақами 2 низ мо 5 савол пешниҳод намудем. Маҳина Бобоҷонова 4 ҷавоби дуруст ва 1 ҷавоби нодуруст доштанд. ва ҳамин гуна ба иштирокчии таҳти рақами 1 низ мо 5 савол пешниҳод намудем. Бинандагони азиз, аз 5 савол тавонистанд ба ҳамаи саволҳо ҷавоби дуруст гардонанд ва ҳамин гуна бинандагони азиз, иштирокчии таҳти рақами 1 Абдумубин Абдулхайров ба даври дуюм роҳ ёфт. Табрик, як харсак. Саломат бошед. Бисёр хуш омадед ба барномаи мо. Ҷаҳони сипос барои иштирокатон. Ман бисёр шод шудам ки воқеан аз саволҳое ки барои шумо пешниҳод намудам қариб хуб ҳамаатон тавонистед ки ба даври ниҳоӣ роҳ ёбед ва ин ҷавобҳое ки шумо барои мо гардонидед ин 90% муваффақияти шумо аст. Яъне аллакай шумо низ ғолиби барнома ҳисоб мешавад, вале ба ҳар ҳол бояд мо нафари бартари доштаро интихоб бикунем ва худатон шоҳид будед. Мо саволҳоро пешниҳод намудем, шаффоф буданд, вариантҳо буданд ба ҳар кадоми шумо. ва албатта бозам фикр мекунам ки сатҳи дарку фаҳмиши иштирокчии таҳти рақами 1 шояд ё ин ки намедонам ба доир ба саволҳое ки мо барояшон пешниҳод намудем шояд маълумоти бештар доштанд, ҳамин гуна тавонистанд ки мақоми аввалро сазовор гарданд, аниқтараш ба даври дуюми барномаи донишвар роҳ ёбанд. Акнун биёед бо шумо мо камтар саволу ҷавоб мекунем. биёед дар мавриди худатон маълумот диҳед. Шумо аз куҷо мешавед? аз кадом минтақаи Тоҷикистон ҳастед? ман Абдулхайров Абдумбин аз шаҳри Исфара мебошам. курси якуми донишгоҳи Словенияи Русияи Тоҷикистон таҳсил мекунам. бале, шумо донишҷӯи курси аввал ҳастед? курси аввал ҳастам, бале. ихтисосатон чи аст? муносибатҳои байналмилалӣ. ман бовар дорам ки албатта хуб мехонед, дар оянда ба халқу ватан содиқона хизмат мекунед. барнома чӣ гуна буд? барнома ба фикри ман хеле шавқовар буд. албатта ки раҳмат ба телевизиони Бористон, мехоҳам ки дар оянда боз ин барнома албатта ки барои на танҳо донишҷӯён, балки мактабачагон зиёд карда шавад. саломат. ин аст. раҳмат. агар мо шуморо шумо аллакай ба даври дуюми роҳ ёфтед. саломат бошед. ташаккур барои шумо. мо дар даври дуюм бо шумо вомехӯрем. хуб, раҳмат. иштирокчии таҳти рақами 2 саволҳо чӣ гуна буданд? марамат чӣ андеша доред нисбат ба барномаи донишвар? андешаи ман ин буд ки саволҳо бисёр мушкил буданд дар аввал ва фикр мекунам ки ҷои 1 сезовор аст. аз оне ки масалан ҳамкурсатон ба даври дуюми барномаи мо роҳ ёфт, шумо роҳ афтода нестед? не, роҳ афтода нестам, балки хурсандам. балки хурсанд ҳастед? бале. саломат бошед. ташаккур барои шумо. хуб, маълумоти иштирокчии таҳти рақами 3 андешаи шуморо мешунавем. барнома чӣ гуна буд? бисёр ҳам саволҳо агарчи мушкилам бошанд, саволҳои мантиқӣ буданд, саволҳои хуб буданд. кӯшиш кардем ки ба ҳама саволҳо ҷавоб диҳем. кадом савол душвор буд? ба он саволе ки ман худам ҷавоб дода натавонистам. саломат бошед. ҳамон саволҳое ки мо барои шумо пешниҳод намудем ҷолиб буданд, барои шумо писанд омаданд? ташаккур барои шумо. ҷаҳони сипос. саломат бошед. ва ман бовар дорам ки албатта минбаъд дар дилхоҳ барномае ки шумо ширкат мекунед, ҳамин гуна фаъол ҳастед, ҳамин гуна ба саволҳои мо ҷавоб мегӯед. муваффақият барои шумо. тамошобинони азиз, ин буд шумораи 12-уми намоиши донишвар ва ин охирин намоиши даври аввал буд. мо албатта ғолибони даври дуюмро муайян кардем, 12 нафар, ва бо ғолибони даври аввал мо дар даври дуюм ҳам бо онҳо ва ҳам бо шумо вомехӯрем. барои шумо муваффақият орзумандам дар идомаи таҳсилатон ва барои шумо тамошобинони азиз дар кору фаъолиятатон пешравӣ ва муваффақиятҳо. тансиҳат, хонаобод ва ҳамеша комёб бошед. хайр.